салом тамошобинони азиз, шодем ки ин лаҳзаҳо боз меҳмони кошонаҳои шумоем. Сарбаландию хонаободии шумо таманнои ҳамешагии мост. Инак боз як ҳафта сипарӣ гашт. Дар барномаи имрӯза дар бораи меваи зирк ва папая номеваи ғайриоддӣ қисса хоҳем кард. бо мо бошед. зирк меваист ғайриоддӣ. бисёриҳо шояд надонанд ки дарахти зирк ҳам мева дорад. онро бештар дар мардуми мо бо номи қиёми зирк ки аз маҳлули решаи ин дарахт тайёр карда мешавад мешиносанд. вале ин дарахт дар тоҷикистони мо бахусус дар минтақаҳои кӯҳистон хеле зиёд мерӯяд. меваҳояш ниҳоят хурд буда сурху сиёҳ мешаванд. онро дар дигар кишварҳо барбарис меноманд. ин меваи ғайриоддии сайёра аз реша, поя, пӯст ва ҳатто хокааш низ ба бисёр бемориҳо давои бемисл аст. дар бораи дигар хусусиятҳои меваи зирк ҳамкоронамон маълумот медиҳанд. якҷоя тамошо мекунем. бутаи зирк сершохи хордор буда баландияш аз 50 сантиметр то 2.5 метр мерасад. пӯслохи шохаҳояш зардча ё ҷигарии сурхтоб аст. барги дурушт гули зард ё норанҷӣ дорад. шадамеваҳояш сурх, зард ё сиёҳи дарозрӯя мешаванд. зирк дар ҷойҳои санглоху бутазори соҳили дарё, нишебиҳои серсангу шахи кӯҳ мерӯяд. зирк давои қадимист. ба мақсади табобат асосан пӯслох, реша ва барги онро истифода мебаранд. решаи зиркро баҳорон ё тирамоҳ ҷамъоварӣ мекунанд. пӯслохи зирк дар давраҳои обдавондани шохаҳо моҳҳои апрел ва май ғундошта мешавад. барги онро дар давраи гулшукуфт дастӣ мечинанд. бояд гуфт ки қимати баланди табобатӣ дорад. зиркро абу али ибни сино чун дорӯи зардарон ва хунбанд ба қалам додааст. мувофиқи маълумоти эҳётибби субҳонӣ, ғизое ки ба он зирк андохта мешавад ҳангоми зардпарвин муфид аст. муҳаммад ҳусайн дар махзануладвия овардааст ки зирк зардаро бартараф сохта ба кори меъдаю руда ва дил тақвият мебахшад. ғалаёни хунро суст мекунад. барои муолиҷаи як қадор бемориҳо муфид аст. дар тибби мардумӣ аз реша, пӯслоху шохчаҳои зирк қиём тайёр мекунанд ва онро ҳангоми иллати узвҳои дарунӣ, дарди по ё миён, шикасти устухон, амрози чашм ва гӯш ба кор мебаранд. хотиррасон бояд кард ки қиёми зиркро танҳо шабона истеъмол мекунанд. бо қиёми зирк ҳамчунин табларса, тарбот, халадард, бемориҳои меъдаю руда дармон бахшида мешавад. ҷӯшоби хунуккардаи зиркро бинӯшанд, тасби меъда ва ҷигарро таскин медиҳад. фишори баланди хунро ба эътидол меорад. хуншории узвҳои дарунаро манъ мекунад. барои бемориҳои занона нофеъ аст. самари зиркро куфта гузошта банданд, ҷойҳои сахт гаштаи баданро мулоим мекунад. оби меваашро бинӯшанд, қай ва беҳузур шудани дилро манъ мекунад. тухмашро ҳамин гуна куфта бихӯранд, захми рудаву меъдаро ба эътидол меорад. аз реша ва чӯби зирк қиём тайёр мекунанд. бо ин мақсад решаи зиркро ба дег андохта аз болояш об мерезанд ва муддате меҷӯшонанд. сипас онро бо зарфи тоза гирифта хунук мекунанд. баъди ин ҷӯшобаро дубора ба дег андохта дар оташи паст то қиём шуданаш меҷӯшонанд. қиёми зиркро ба андозаи нахӯд ё гандум рӯзе 2 ё 3 маротиба барои муолиҷаи устухонҳои шикаста, дарди банди мушакҳо истеъмол мекунанд.
имрӯзҳо дар минтақаҳои кӯҳистони мо аз меваи зирк на танҳо қиёми зирк, балки нушоба, мураббо ва ширинии хеле лазиз тайёр мекунанд. бахусус дар фасли сармо хеле фоидабахш аст. кашфи дарахти зирк хеле таърихи қадима дорад. ибни сино ва алберуни хазинаи тибби қадим дар бораи хусусиятҳои давогии мева ва дарахти зирк маълумотҳои хеле муфид доранд. қиёми зиркро дар об ҳал карда, он обро дар даҳон гардонанд бадтарин дарди даҳон ва ҷӯшиши милки дандонҳоро шифо мебахшад. дар тибби муосир давои зиркро чун воситаи талхарон бемории санги талхатон кор мефармоянд. решаи зиркро барои табобати баъзе омӯзҳои саратонӣ кор мефармоянд. бо зиёд будани ин меваи ғайриоддӣ дар минтақаҳои кӯҳистон, аз меваи он нушоба, мураббо, ширинӣ ва қиёмҳои табобатӣ омода месозанд. ҷиҳати табобати ин мева беназир аст. меваи хушккунандаашро бошад, дар як қатор таомҳои миллӣ истифода мекунанд, ки ба ҳама гуна бемориҳо давои беназир аст. папайя номи аҷиб аст. ин мева дар минтақаҳои тропикӣ фаровон аст. онро дарахти харбуза низ мегӯянд. папайя ҳосили фаровон дорад. дар вақти ҳосилғундорӣ аз як дарахт то 30-50 дона меваҳои калони вазнашон аз 1 то 4,5 килограмм ҷамъоварӣ мегардад. ин меваи ғайриоддӣ ширину бомазза буда харидорони хеле зиёд дорад. агар шумо дарахти харбузаро надида бошед, пас ин навори мо дар бораи ин меваи ғайриоддӣ нақл мекунад. папайя меваи ширину сероб, гуворо ва хеле бомазза буда дар минтақаҳои тропикии сайёра мерӯяд. парвариши ин меваи ғайриоддӣ дар кишварҳои Бразилия, Покистон, Индонезия, Ҳиндустон, Шри-Ланка ва Филиппин хеле зиёд ба назар мерасанд. боғҳои хеле калон ва серҳосили ин мева хоҷагидорон ва тоҷирони содиротии онро дар Аврупо ва Осиё хеле машҳур кардааст. дарахти папайя дар ин кишварҳо ҳамчун дарахти харбуза машҳур аст. меваи гармидӯст ба нами серталаб буда, макони нашъунамояшро танҳо минтақаҳои тропикӣ дида мешавад. баландии ин дарахт ба 10 метр мерасад. меваҳояш бошад 45 сантиметр буда, вазни баъзияшон то ба 4 килограмм мерасад. меваи нопухта ё нарасидаи он ранги сабз дорад, вале хусусияти аҷибаш ин аст, ки онро ҳам дар шакли пухта ва ҳам дар шакли норасидаи хом истифода мебаранд. ҳангоми пухтан меваҳояш зард мисли харбуза мегардад. ширин, сероб, бомазза ва хеле таъми лазиз доранд. танҳо дар вақти истеъмол онҳоро аз пӯст ва донаашон ҷудо мекунанд. папайя инчунин ба шириниҳо ва хӯришҳо илова карда мешавад. меваҳои нопухтаро ҳамчун сабзавот истифода мебаранд. онҳо бӯи гуворои меваи пухтаро медиҳанд. папайя бо ранги сабз ва норинҷии худ ба хӯришҳо шакли зебо дода, онҳоро боз ҳам болаззаттар нишон медиҳад. дилаи папайя сабз ва ба каду шабоҳат дорад, ки таъми алафӣ ва турш дорад ва дар таомҳои тайландӣ маъмул аст. пӯсти сабз на ҳама вақт нишон медиҳад, ки меваи он пухта нашудааст. папайяи нимхомро ҳамчун сабзавот бирён мекунанд ва дар таомҳо бо гӯшту сабзавотҳои дигар омезиш дода хӯрокҳои гуногун омода месозанд.
шакли меваҳо бошанд. Ба харбуза ва баъзан ба тарбуз хеле монанд мешавад. онҳо вобаста ба навъҳояшон метавонанд фарқ кунанд ва дар баъзе мавридҳо дарозии он ба 80 сантиметр ва вазнаш ба 9 килограмм мерасад. дар бозори ҷаҳонӣ асосан меваҳои 400-600 грамма вазн дошта ба фурӯш бароварда мешаванд. папайя дар аввал ранги сабз дорад. ҳангоми пухта расиданаш ба ранги зард ё зарду норинҷӣ табдил меёбад. дилаи он дорои таъми гуворо, ширин ва серо буда, дар дохили мевааш бошад миқдори зиёди донаҳои сиёҳ мавҷуд аст, ки онҳо барои хӯрдан мувофиқ нестанд, зеро дар таркибаш моддаҳои заҳролуд ба монанди карпаин мавҷуд аст, ки истеъмоли зиёд суръати дилро коҳиш дода, системаи асабро заиф мекунанд. папайя дорои витаминҳои бой аст ва ба саломатӣ фоидаи беандоза дорад. барои одамоне ки вазни худро нигоҳ медоранд хеле муфид аст. дар он сафедаҳо, карбогидратҳо, калсий, оҳан, магний, фосфор ва дигар моддаҳои зарурӣ хеле зиёд аст. папайя тамоми сол ҳосил мебандад. мегӯянд, ки аз ҳама папайяи ширинтарин дар Гавайя мерӯяд. дар вақти дар оташ пухтани папайя он маззаи нонро медиҳад, ки дар баъзе минтақаҳои Аврупо онро дарахти нон низ мегӯянд. дарахти папайя хеле тез калон мешавад. дар 3 сол аллакай мева мебандад, вале баъди 5 сол аллакай ҳосили он коҳиш меёбад. ин мева камкалория буда, дар таркиби 100 грамми он ҳамагӣ 40 грамм калория мавҷуд аст. папайя мисли дигар меваҳо ҳангоми зиёд истеъмоли он таъсири манфӣ низ дорад. онро ҳангоми хом буданаш ба ғайр аз таомҳое ки пухта мешаванд истеъмол кардан тамоман мумкин нест. он ба бемории шадиди вайрон гардидани кори меъдаву рӯда оварда мерасонад. бисёр истеъмоли ин мева тавсия дода намешавад. папайя дорои зиёди витамини С аст, ки дар натиҷаи зиёд истеъмоли он метавонад дар гурдаҳо санг пайдо гардад. дар яхдони зиёд нигоҳ доштани он мумкин нест. ба ҳар сурат шакли дарахти он дар табиат хеле зебо ба назар мерасад. дарахти харбузаи ҳақиқиро мемонад. ин барои мо хеле аҷиб аст. ҳамин тавр не? зеро мо харбузаро дар кишвари худамон танҳо дар палак дидаем. папайя бошад меваи хеле ғайриоддӣ аст. расидем ба анҷоми барнома. барои нафароне ки барномаи моро дида натавонистанд, метавонанд онро дар сомонаи телевизиони илм ва табиат тамошо кунанд. хуб, моро тамошобин бошед. то боздид.